сармоядорони Челси бозии фифаро дар ҳаёти ҳақиқиашон бозӣ доранд. Кабодпӯшон дастаро пурра аз нав сохтанианду мо имрӯз ҳама рӯйдоди Челсиро ба шумо нақл хоҳем кард. Дастае ки барои Почетиньо сохта мешавад, аллакай тағйиротҳои калон карда истодааст. Дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. баъди ҳама харидҳои кардашуда соли гузашта, Челси бояд ҳатман ба фурӯши бозингарон мегузашт. Бале, фурӯши калон. Агар ин кор амалӣ намешуд, ҳатто аз FIFA ва UEFA ба суроғи риояҳои қоидаҳои ферплей меомаданд. Ба ҳамин хотир Челси вақтро аз даст надода дарҳол аз қафои кор шуд. Акнун якҷо ба рӯйхати бузурги фурӯши бозингарон менигарем. Денис Закария ва Жоао Феликс ба Ювентус ва Атлетико баъди анҷоми шартномаи иҷораашон баргаштанд. Тимио Бакаёко аз иҷора баргашт ва ҳамчун агенти озод тарки даста кард. Нголо Кантеам ройгон аз даста рафт ва дарҳол ба Ал-Иттиҳоди Арабистони Саудӣ пайваст. Ӯ аввалин бозингар дар рӯйхати мо аст ки дар муваффақиятҳои Челси саҳми худро дошт. Нголо ягона нафаре нест ки ба Арабистон куш баста аст. Дарвозабони лондониҳо Эдуард Менди ба Ал-Аҳлӣ ба маблағи 18.5 миллион евро фурӯхта шуд. Нимҳимоятгар Калиду Кулибалӣ бошад ба Ал-Ҳилол бо маблағи 23 миллион евро пайваст шуд. Ҳаким Зиеш бояд ба дастаи Ал-Наср шомил мешуд, вале ин трансфер бекор карда шуд, зеро Зиеш аз муоинаи тиббӣ нагузашт. ҳаким намехоҳад дар Челси бимонад ва бо эҳтимоли калон ӯ ба зудӣ дастаи дигар пайдо хоҳад кард. Рафтани капитани даста ин тобистон ба мухлисони Челси эҳсосоти ғамгине овард. Ветерани даста Аспиликуэта баъди 11 соли дар Челси буданаш ба Атлетико Мадрид гузариш кард. Ба ҳама хизматҳояш эҳтиром гузашта дастааш ӯро ройгон иҷозаи рафтан дод. мухлисони Челси агар моро тамошо доред, пас лайки қиматбаҳои худро дареғ надоред. Лондониҳо ғайри чашмдош ба нимҳимоятгар Ковачич иҷоза доданд ки ба Манчестер Сити пайвандад. Хайр, кори шуда шуд ва ин трансфер ба даста 29 миллион евро фоида овард. гузариши гаронтарин албатта ки трансфери Кай Хаверц ба Арсенал ба ҳисоб меравад. футболбози олмонӣ ки бо голи задааш Челсиро қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо карда буд, бо арзиши 70 миллион евро ба дигар тарафи Лондон куч баст. Ба фикрам монда шудед, вале ин оло анҷоми кор нест. Челси қариб ҳама бозингарони академияашро ба фурӯш гузоштааст. ба ҷуз Рис Ҷеймс ва Леви Ковел, Рубен Лофтус-Чик бо арзиши 16 миллион евро расман бозингари Милан гашт. Конор Галлахер, Тревор Чалова ва Хадсон Одои агар пешниҳоде гиранд, даста онҳоро бо гулу гулдаста гусел хоҳад кард. яке аз инҳо метавонист боқӣ монад, вале хайр, кори худашон. Мейсон Маунтро ҳам фаромӯш намекунем. футболбозе ки соли гузашта мистер Челси гуфта мешуд, акнун ба сафи девҳои сурхи Англия пайваст. трансфери Маунт ба Манчестер Юнайтед бо арзиши 60 миллион евро анҷом дода шудааст. Кристиан Пулишич ҳам тарки Челси мекунад. аксари расонаҳо хабар медиҳанд ки ҳамлагари амрикоӣ бо дастаи Милан шартномаҳои пешакиро ба имзо расонидаасту мунтазири ҳалли боқимонда ҷузъиёт аст. Челси барои ӯ 25 миллион евро талаб дорад, вале рассонериҳо ин қадар маблағ доданӣ нестанд. Вале баъди трансферҳои Томори, Жиру ва Лофтус-Чик интизор меравад ки дастаҳо оиди Пулишичам ба хулосае омада метавонанд. номи дигаре ки дар хабарҳои трансферии Челси имрӯз бисёр мебинем, ин Лукаку аст. ҳамлагари белгиягӣ баъди иҷора аз Интер баргаштааст ва дастаи нав кофта истодааст. Обамянг ҳам қатори ӯ меравад. Марк Кукурела, Итан Ампаду, Малангсар ва ҳатто Раим Стерлинг ҳам кафолати боқӣ мондан надоранд. бо ин бозингарон гуфта мешавад ки 20 футболбоз то анҷоми равзанаи трансферӣ тарки Челси мекунанд. ин даҳшатнок аст, ҳамин хел не? бозии FIFA дар ҳаёти имрӯзаи футболӣ. аз ҳайате ки 2 сол пеш қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо шуда буд, танҳо 3 нафар дар Челси мемонанд. дигар бозингарон барои нафаси озод кашидан дар бошгоҳ фурӯхта намешавад, балки хоҳишҳои сармураббиро амалӣ доранд. бо рафтани бозингарон мутахассиси аргентинӣ боз талаби харидҳои ҷадидро дорад. акнун ба харидҳои даста мебинем ки пеш аз анҷоми равзанаи трансферӣ амалӣ бояд шаванд. бояд қайд кард ки формати бозии Почетиньо 4-2-3-1 аст ва
ва гуфта мешавад ки маҳз барои ҳамин тактика бозингарон интихоб мешаванд. Аз дарвозабон оғоз мекунем. Почетиньо аз ҳолати имрӯза розӣ аст ва Кепа мавсими ҷадидро дар ин мавқеъ оғоз мекунад. Барои захира дар ин мавқеъ Габриэл Сланина интихоб шудаасту дарвозабони сеюм Анатолий Трубин аз Шахтёр мешавад. Гузариши Анатолий ҳоло 100% ҳал нашудааст. Хатти ҳимояи даста эҳтимолан ба тақвият ниёз надорад. Дар канори рост Рис Джеймс мавқеъ мегирад. Агар раваду ҳамон ҷароҳатҳо боз пайи Джеймсро гиранд, пас Мала Густа ӯро иваз хоҳад кард. Челси ин ҳимоятгарро зимистон хариду то анҷоми мавсим ба Лион иҷора дода буд. 4 бозингар барои мавқеи ҳимояи марказӣ ҳастанд. Онҳо Тиаго Силва, Бенуа де Шиле, Весли Фофана ва Леви Ковел ки дар Брайтон иҷора будастанд. Бен Чилвен дар канори чап баромад хоҳад кард. Ӯро Марк Кукурела ивазкунанда мешавад. Агар Кукурела пешниҳод гираду тарки даста кунад, пас Луис Хои ҷавон ё ин ки Леви Ковели гуфтаамон нақши ӯро мегирад. Акнун ба нимҳимоятгарон менигарем, ҷое ки ҳатман Энсо Фернандес мавқеъ дораду Челсии ҷадид атрофи ӯ сохта мешаванд. Дигар бозингароне ки дар ин мавқеъ буданд фурӯхта шуданд ё ин ки дар оянда мешаванд. Челси ҳадаф дорад ки Моезес Кайседоро аз Брайтон ҷалб кунад. Брайтон розӣ аст ки ӯро фурӯшад, вале на кам аз 80 миллион евро. Дар нимҳимояи ҳуҷумкор Почетиньо 4 интихоб дорад ки онҳо Раим Стерлинг, Михаил Мудрик, Нони Мадуэке ва Кристофер Нкунку ҳастанд. Челси Нкункуро бо 60 миллион евро харидорӣ кард ва дар ҳамла ҳам бозӣ кардан метавонад. Эҳтимолан Кристофер дар ҳайати асосӣ роҳ меёбад. Дар ҳамлаи Челси бозингари ҷадиди даста Николас Ҷексон ҷой дода мешавад. ӯро аз дастаи Вильяреал бо маблағи 37 миллион евро харидорӣ карданд. Агар Харри Кейн ва Виктор Осимхем дар фурӯш қарор гиранд, даста мехоҳад ки дарҳол аз пайи онҳо низ шавад. Хулоса дастаи Почетиньо дар мавсими ҷадид ин хел мешавад. ба фикри шумо ин ҳайат то куҷо муваффақ мегардида бошад? фикри худро дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед. хайр дӯстон.